салом дӯстони азиз ва обуначаи канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран мошинои фурӯшихтона дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp имода равон кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед. шахсоне ки боли аввалан дар канали мо ҳатман подписатсия кунед. силкаи сарпарасти мо як хеб бед мебошад. силкаша ман дар комментария мемонам. ҳатман дроин бародаро дастгирӣ кунед. регистрация кунед броин мешава. мегзарем ба навори имрӯза. бо диққат то охириша тамошо мекунем то ки ай нархҳои мошинои фурӯшии имрӯза бохабар бошем. якум мошини фурӯшӣ Daiwo Lanos ки соли бароришаш 1999 объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав задагиай, 4 та электропакет. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Данғара. нархша 17 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 113 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. дастгири моро фаромӯш намекунем. дар видео лайк мемонем ва дар комментария фикромона баъди видео тамошо кардан ҳатман менависем. дуюм мошини фурӯшӣ Lexus RX соли бароришаш 2009 солай. объем мотораш 3.5 литрай, коробка передачаш автоматикай, сӯзишвориш бензин газай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола тонировка, 4 баллони нав задагиай, кондитсионер, электропакет, сидельниҳо аббагирифт, мултирол, ҳамаш 100% люксай мошин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархша 145 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 966 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. силкаи сарпарасти мо як хеб бед мебошад ки ман силкаша дар комментария мемонам. ҳатман дроин бародаро дастгирӣ кунед, хитона регистрация кунед. тамом. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ BMW тройка ки соли бароришаш 1996 объем мотораш 2 литрай, коробка передачаш автоматикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак. нархша 35 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 233 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран ва марҳамат, занг занед. имо, WhatsApp, Viber дорад. метавонед бинависед, метавонед занг занед. марҳамат. чорум мошини фурӯшӣ Opel Sedan соли бароришаш 1997 объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, кондитсионер, 4 та электропакет, 4 баллони нав задагиай, қатъи дискош пачка задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародаро ин мошин Душанбе дагаштагиай, монитор, задни камера ҳамаша дорад. нархша 38 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 253 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Vectra i ки соли бароришаш 1994 объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархша 19 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 126 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад.
номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra-G дар кузови хечибек соли барори 6999 объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, яксола ҳуҷҷат дора, кондитсионер, 4 та электропакет ҳамаша дора, ҳамаш кор мекунад, 4 баллони нав бо дискҳош задагиай. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. عین حال قرار دارد در شهر پنجکند. نرخش 40,000 سومون گفته سای با روبلی حاضره گردونیم 266,000 روبلی روسی میشود. باز سودا هم میشه. نمرشون برای معلومات بیشتر در روی اکران شما مرحمت زنگ زنید. هفتم ماشین فروشی BMW P'Yorka 530 соли бароришиш 2004 солай. объем моториш 3 литрай, коробка передачаш автоматикай, сӯзишвориш саларкай, дизельняй моториш яксола ҳуҷҷат дора, кондитсионер, электропакет ҳамаша дора, ҳамаш кор мекунад, 4 баллони нав задагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. عین حال قرار دارد در شهر استراوشن. نرخش 70,000 سومون گفته سای با روبلی حاضره گردانیم 466,000 روبلی روسی می شود. باز سودا هم می شود. نمرشون در روی اکران مرحمت زنگ زنید. هشتم ماشین فروشی Opel Sedan соли барори 6997 солай. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, газа дидагӣ нестай. мошин 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав задагӣ, кондитсионер, 2 та электропакет. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. عین حال қарор дорад дар шаҳри панҷакент. нархша 30,000 сомон гуфте сай бо рубли ҳозира гардонем 200,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худи соҳиби мошин гиред. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 соли бароришиш 1979. объем моториш 1.3 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, ҳуҷҷатош тамом шидагиай, 4 баллонаш дар ҳолати миёна қарор дорад. мошин хишам дар ҳолати миёна қарор дорад. عین حال қарор дорад дар шаҳри исфара. нархша 7000 сомон гуфте сай бо рубли ҳозира гардонем 47,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Porter ки соли бароришиш 2003 солай. моториш навай 100%. мошин ягон камбудӣ надора, яксола ҳуҷҷат, 6 баллони нав задагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. عین حال қарор дорад дар ноҳияи Қум Сангир. нархша 52,000 сомон гуфте сай бо рубли ҳозира гардонем 346,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бародаро дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед, баъди видеоро тамошо кунанд, ҳатман фикротона дар комментария бе дашном нависед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Kia Spartakia ки соли бароришиш 1996. моториш дизельняй, сӯзишвориш саляркай, 4 баллони нав задагиай, ҳуҷҷатош тамом шидагиай. передогиш кор мекунад 100%. мошин ягон камбудӣ надорад, чхеле ки шумо дар суратош дида истодаед. дар ҳолати хуб қарор дорад.
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Данғара нархша 17,000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 113,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшии Opel Astra J ки соли бароришиш 1999 солай. объём моториш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. кондитсионер, 4 та электропакет, 4 баллони навзадагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 39,000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 260,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. хайр бародаро, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад то видеои оянда. хонободу сарбаланд бошед.